сумангул тағоизода муовини раиси ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил интихоб шуд. дар фурудгоҳи Сургут як тоҷикистонӣ бо 580 000 рубли беэъломия боздошт шуд. варзишгарони Тоҷикистон дар мусобиқаи қаҳрамонии самбои ҷаҳон дар Бишкек ба хотири ноамнияшон ширкат намекунанд. сумангул тағоизода муовини раиси ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил интихоб шуд. дирӯз 10 ноябри соли 2022 дар қасри Таврияи Санкт-Петербург ҷаласаи комиссияи доимии ассамблеяи байнипарлумонӣ оид ба сиёсати иҷтимоӣ ва ҳуқуқи инсони иттиҳоди давлатҳои мустақил баргузор шуд. дар ин ҷаласа Низоми Сафаров, узви кумитаҳои сиёсати ҳуқуқӣ ва сохтмони давлатии ҷумҳурии Озарбойҷон оид ба мудофиа, амният ва мубориза бо коррупсия дубора раиси комиссияи доимии ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил интихоб шуд. комиссия инчунин муовинони раисро интихоб кард. сумангул тағоизода раиси кумитаи маҷлиси намояндагони Маҷлиси Олии ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба масъалаҳои иҷтимоӣ, оила ва тандурустӣ муовини раиси ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил интихоб шуд. ҳамчунин Нарек Зейналян раиси кумитаи доимии Маҷлиси Миллии ҷумҳурии Арманистон оид ба масъалаҳои тандурустӣ ва Наталия Полуянова вакили Думаи Давлатии Федератсияи Русия муовинони дигари раис интихоб шуданд. шурӯъ аз соли ҷорӣ роҳбарияти комиссияҳои доимии ассамблеяи байнипарлумонии иттиҳоди давлатҳои мустақил ба муддати 3 сол интихоб карда мешавад. пеш аз ин ҳар сол интихоботи ҳайати роҳбарии ассамблея баргузор мешуд. дар фурудгоҳи шаҳри Сургути Федератсияи Русия як нафар боздошт шуд, ки мехост 580 000 рубли дар эъломия нишон надодаро ба Тоҷикистон барад. дар ин бора хадамоти матбуоти гумрукии Тюмен хабар дод. алайҳи мусофир парвандаи маъмурӣ боз шудааст. дар хабар гуфта шудааст, ки кормандони гумрук аз бағоҷи дастӣ дар хатсайри Сургут-Хуҷанд 580 000 рубли беэъломия дарёфт карданд. ин мардро дар долони сабзи минтақаи назорати гумрукӣ боздошт карданд. маблағе ки аз муодили $10,000 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико зиёд будааст. аз рӯи ин далел кормандони гумруки Сургут бар асоси моддаи 16 қисми 4 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Русия парвандаи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ оғоз карданд. муодили $10,000 бо квитансия ба мусофир баргардонида шуда боқимонда мусодира шудааст. дар ҳоли ҳозир маводи ин парванда барои баррасӣ ба додгоҳ ирсол шудааст. хадамоти гумрук ёдовар шудааст, ки шаҳрвандоне ки мехоҳанд беш аз $10,000 пули нақдро интиқол диҳанд, бояд маблағи мавҷударо эълон кунанд. раёсат таъкид карда, ки ин тартиб ройгон аст. агар мусофир қасд дошта бошад, ки маблағи беш аз $100,000 аз кишвар берун барад, дар ин ҳолат далели пайдоиши қонунии чунин даромадро пешниҳод кардан лозим меояд. дар ҳоли ҳозир содироти асъори хориҷӣ аз Русия ба маблағи беш аз $10,000 ё муодили он муваққатан манъ шудааст. бо далели таъмин набудани амнияти варзишгарон, самбогарони Тоҷикистон дар мусобиқаи қаҳрамонии самбои ҷаҳон, ки имрӯз 11 ноябр дар Бишкеки Қирғизистон оғоз ёфт, ширкат намекунанд. тавре хабаргузории Азия Плюс иттилоъ медиҳад, Носир Бозор, сармураббии тими мунтахаби самбои Тоҷикистон, бо тасдиқи ин хабар ба хабаргузорӣ гуфта, ки онҳо мусобиқаҳои дохилиро гузаронида, дастаи мунтахабро барои ширкат интихоб ва ҳамаи ҳуҷҷатҳои онҳоро барои сафар омода карданд. вале аз Вазорати корҳои хориҷӣ ва дигар ниҳодҳои масъул посух гирифтанд, ки кафолати амнияти варзишгарон таъмин нест, аз ин рӯ аз сафар даст кашиданд. носир Бозор гуфтааст, ки вақте мақомоти масъули кишвар амнияти варзишгаронро кафолат намедиҳанд, мо барои ширкат дар як мусобиқа ҷони ҷавононро дар хатар гузошта наметавонем. муносибати сиёсии Тоҷикистон ва Қирғизистон вақтҳои охир хеле тезу тунд шудааст. муносибати иқтисодӣ дар ҳолати сифр аст. ҳоло дида мешавад соҳаи варзиш, ки қосиди сулҳ унвон мекунанд, дар ҳоли осебпазир қарор гирифтааст. охирин муноқишаи мусаллаҳона дар сарҳади Тоҷикистон бо Қирғизистон аз 14 то 17 сентябри соли ҷорӣ рух дод, ки дар натиҷаи он аз ҷониби Тоҷикистон зиёда аз 100 нафар ҷон бохта, 204 нафар маҷрӯҳ шуданд. мақомоти Қирғизистон аз талафоти 63 нафар ва маҷрӯҳ шудани даҳҳо тани дигар гузориш доданд.